Assalomu alaykum barodar aziz. Honor X8B telefoni moshnik darborash kamu besh guftamegzarel bodi qadam. Honor X8B 8 ба 128 ГБ. Экраныш гарени рампош туники бадай бародаро. Оперативкаш 8, тираж 128 ГБ. Нархыш 17500 рубл. Камера 108 мегапиксел камераи пушт, камераи пеш 50 мегапиксел, телефони шустри, гарантия ҷавоб. Беғарзи 1 соати смартвоч падарка карда меша бародар азиз. Тамоми функсияро поддерживать мекунад. Звонок, шагомер, сердцебиение, ходьба, тамоми функсияро подключить мекунад, гап мезанед, роҳат мекунед бародар азиз. Телефонҳо ҳамаш пачканал, запечатанный, ростест, официальный 1 сол гарантия дорад. Дизайнш я бор айпеши нишон дода мегзарем. Дизайнш бисёр дизайни аҷоиб бародаро. Гирдоша ранги айфон кардаган, иҷаш астравокшам ранги айфона, рамкош бори ки хушрӯй, экранш ярки гизала. Гарантия метим любой татонда маъқул мешад. Телефонҳо ҳамаш 1 сол гарантия дорад. Дигар ҳамуди телефонҳо ҳам ҳастад дар магазини мо. Номеро дар рӯи экран мешавад бародаро, дар поён. Ҳамин номеро дар занг мезанем. Авиакасса маста билетҳо Узбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Армения, Лондон, куҷои маъқул бошад бо нархи дастрас. Боқи худо нигаҳбон, саломат бошед.